дар замони соҳибистиқлолии ҷумҳурии тоҷикистон дар қатори дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат шаҳри Хоруғ маркази маъмурии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бесобиқа рушд намуда маблағгузорӣ ба соҳаҳои гуногуни шаҳри Хоруғ афзун гардид ва ин боиси бунёду ба истифода додани иншооти таъиноти гуногун ва пешрафти дучанди маркази вилоят ва сатҳи зиндагии мардум гардид. Сокинони сарбаланди шаҳри Хоруғ имсол 90-солагии таъсисёбии шаҳри Хоруғро таҷлил менамоянд ва ифтихор аз он доранд ки дар ин муддат бо дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳудуди шаҳри Хоруғ зиёда аз 200 иншооти таъиноти гуногун ба истифода дода шуда ба ин васила сатҳу сифати зиндагии аҳолӣ дигар гардид. роҳбарияти олии сиёсии мамлакат бахусус пешвои миллат ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбати шаҳри Хоруғ бисёр иқдомҳои наҷиб роҳандозӣ менамоянд ва шаҳри Хоруғ низ дар баробари дигар минтақаҳои кишвар маҳз дар солҳои соҳибистиқлолии мамлакат рушди ҳамаҷонибаи худро пайдо намуд ва таҳлилҳо нишон медиҳанд ки маҳз дар солҳои соҳибистиқлолӣ дар маркази маъмурии вилоят зиёда аз 200 иншооти самти иқтисодиву иҷтимоӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд ва маҳз бо ҳамин восита имрӯз симои меъмории шаҳри Хоруғ куллан дигаргун гардида истодааст. Аз соли 2018 то инҷониб ба нақша чорабиниҳое ки аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хоруғ таҳризӣ гардиданд, зиёда аз 80 иншооти самти иқтисодию иҷтимоӣ ворид гардиданд ва бояд қайд намоем ки зиёда аз 79% ҳамин иншоотҳо аллакай мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд. дар муддати 30 соли соҳибистиқлолии мамлакат маблағгузории буҷаи шаҳри Хоруғ 134 баробар зиёд гардида ба ин васила рушди иқтисодиву иҷтимоии шаҳри Хоруғ ва равнақи соҳаҳои саноат, иқтисодиёт, сохтмон дар ин гӯшаи мамлакат дар сатҳи баланд ба роҳ гузошта шуд. агар буҷаи шаҳри Хоруғро гирем, дар соли 2000 буҷаи шаҳр ҳамагӣ 410 000 сомониро ташкил дод. дар соли 2020 бошад буҷаи шаҳри Хоруғ 51 миллион сомониро ташкил дод ки ин 134 маротиба зиёдтар мебошад. ин аз он шаҳодат медиҳад ки рушди иҷтимоӣ иқтисодии шаҳри Хоруғ назаррас мебошад. дар зарфи 30 соли соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хоруғ донишгоҳҳои сатҳи байналмилалӣ, муассисаҳои муосири таълимӣ, беморхонаву марказҳои савдо, тарабхонаву қасрҳои муосири варзишиву фарҳангӣ ва чандин инфраструктури ҳаётан муҳим бунёд гардида айни замон низ тағйиротҳои ҷиддӣ мушоҳида мегардад. дар ин муддат варзишгоҳи марказӣ барои 6000 ҷойи нишаст, хобгоҳи донишҷӯёни донишгоҳи давлатии Хоруғ, кохи ҷавонон, театри мусиқии мазҳакавӣ ба номи Меҳрубон Назаров, чойхонаи миллӣ, муассисаи давлатии мактаби президентӣ барои хонандагони болаёқат бо хобгоҳ барои мактаббачагони ноҳияҳои дурдаст мавриди истифода қарор гирифт. сокинони шаҳри Хоруғ таъмир ва азнавсозии боғи фарҳангу фароғатии шаҳри Хоруғ, гузоштани муҷассамаи қаҳрамони Тоҷикистон Шириншоҳ Шоҳтемур, сохтмони бозори 20-солагии истиқлолияти давлатӣ, сохтмони терминали фурудгоҳи шаҳри Хоруғ, муассисаҳои муосири таълимӣ ва ҳазорҳо иншооти дигари таъиноти гуногунро дар шаҳри Хоруғ мушоҳида намуда онро самараи неки истиқлолияти давлатӣ ва ваҳдати сартосарии мамлакат унвон менамоянд. бошандагони шаҳри Хоруғ аз созандагиву бунёдкорӣ дар шаҳр ифтихори беандоза доранд, зеро дар муддати кӯтоҳ маркази вилоят бо манзилҳои истиқоматии баландошёна ва инфраструктури муосир ки ҳеҷ кас умеди бунёди чунин хонаҳои баландошёнаро дар домани кӯҳҳои зарбафалак надошт, рӯҳу илҳом гирифта дар иҷрои вазифаи муқаддаси шаҳрвандӣ дар назди давлату миллат масъулияти баландро аз худ нишон дода истоданд. ин дастоварди хеле бузург дар 30 соли истиқлолияти давлатии бузурги Тоҷикистон аст ки боро ба сӯи мурод, ба сӯи умед, ба сӯи орзуҳои бисёр баланде мерасонад ва ман фикр мекунам ки ҳар як сокини Тоҷикистон мин ҷумла Бадахшони азизи мо аз ин дастоварҳои бисёрам бузург ки бинҷумла дар шаҳри Хоруғ ба вуқӯъ пайвастаанд хеле шод ҳастанд. яъне ки сохтмонҳои хонаҳои баландошёна, театри вилоятӣ, таъмиру тармими маркази ҷавонон, сохтмони мактаби рақами 5, сохтмони роҳҳо, таъмиру тармими роҳҳои Хоруғ хеле ҳам назаррас ҳастанд ва дар 30 соли истиқлол шаҳри азизи мо ба як шаҳри бисёрам хушрӯю зебо, новобаста аз оне ки шаҳри хурдтарини дунё аст, ва яке шаҳрҳои
хушрӯйтарини дунё мубаддал гаштааст. рушди соҳаи варзиш омили асосии ҷалби насли ҷавон ба интихоби тарзи ҳаёти солим маънӣ дод гардида, айни ҳол дар шаҳри хорух дар маҷмӯъ 45 иншооти варзишиву солимгардонӣ, аз ҷумла 13 толори варзишӣ, як маҷмаи варзишӣ бо 1500 ҷойи нишаст, варзишгоҳ бо 6000 ҷойи нишаст ва 32 майдончаи варзишӣ дар ихтиёри ҷавонони шаҳри хорух қарор доранд, ки ба интихоби ҳаёти солим нигаронида шудаанд. соли 2018 дар шаҳри хорух зиёда аз 12 майдончаи варзишӣ ам аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, ам аз тарафи президенти федератсияи футбол, раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ дар шаҳри хорух ба истифода дода шуданд ва инчунин дигар аз тарафи шарикони рушд ки ҳамеша дар дастгири ҷавонон ҳастанд, майдончаҳои варзишӣ сохта ба истифода дода шуданд ва ҳайни замон боз чандин иншоотҳои варзишӣ аз ҷумла майдончаи варзишӣ дар маҳаллаи табобатхона, майдончаи варзишӣ дар маҳаллаи хуфак ва инчунин дигар толори варзишӣ дар маҳаллаи табобатхона аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, яъне дар арафаи сохмонӣ қарор доранд. ҳоло низ бо дастуру ҳидоятҳои роҳбарияти олии мамлакат дар маркази маъмурии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон шаҳри хорух, бунёд ва барқарорсозии роҳу пулҳои мошингузар, муассисаҳои томактабиву таҳсилоти умумӣ, майдончаҳои варзишӣ, китобхонаву марказҳои савдо ва дигар иншооти аҳамияти иқтисодиву иҷтимоӣ дошта ба нақша дароварда шуда, он метавонад дар ояндаи наздик ба шаҳри хорух шукӯҳу таровати дигарро замм намояд. Тоҷинисои Файзуллобек, Муборакшои Рустам барои барномаи ҷанбасти Тоҷикистон аз шаҳри хорух.